Саҳифаи тоҷикон дар оинаи таърих аз рӯи асари пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таҳия мегардад. Таърихро барои он меомӯзем, ки аз саргузашти пурифтихору ибратомӯзи ниёгон огоҳ шавем, сабақ гирем ва ин донишҳоро дар тартиб додани нақшаи муайяни рушди имрӯзу фардои давлату миллат корбаст намоем. Саҳифаи тоҷикон дар оинаи таърихро аз мавзӯи Бохтару Суғд, гаҳвораи нахустдавлати тоҷикон идома медиҳем. Бояд гуфт, ки баъзе муаррихони тавонои асрҳои 19 ва 20 ғарбу шарқ ин давраро чун давраи тамаддуни асотирӣ қаламдод намуда, ба воқеияти подшоҳони сулолаи пешдодиён шубҳа доранд ва маълумоти сарчашмаҳои таърихӣ ва осори фарҳангӣ бахшида ба ин давраро чандон ба инобат намегиранд. Хушбахтона, чанде аз олимону таърихшиносони мӯътабари тоҷик, аз ҷумла бостоншиноси маъруф Юсуфшоҳ Яъқубов, аз шарофати дастовардҳои истиқлолият рӯҳбаланд шуда талқин мекунад, ки мо бояд таърихи худамонро аз нав мувофиқи талаботи замона дар рӯҳи худшиносии миллӣ нависем. Ин таърихнигори навҷӯй ва сермутолиа масоили ҳалталаби омӯзиши таърихи тоҷиконро зикр намуда, аз ҷумла дар бобати сулолаи пешдодиён чунин меорад: масъалаи сеюм навиштани таърихи аввалин сулолаҳои ориёии тоҷикӣ пешдодиён мебошад. Аввалин шоҳи пешдодӣ Каёмард ё Гилшоҳ аз аввалин инсон шурӯъ мешавад ва то Гаршосп меояд. Давраи ҳукмронии онҳо чандон маълум нест. Онҳо асотирӣ шудаанд, аммо мо ҳақ надорем, ки дар таърихи халқамон аз онҳо ёд накунем. Дар таърихи мо бисёр ҳодисаҳо, ривоятҳо бо номи Ҷам, яъне Ҷамшед ва Фаридун алоқаманд мебошанд. Бинобар ин мо бояд таърихи ин ду шоҳи бузурги авестоиро ба мардуми худ шинос намоем. Воқеан, агар давраи сулолаи пешдодиёнро ба арсаи таърихи гузашта андоза намоем, тақрибан ҳудуди 5-7 ҳазор солро фаро гирифта, ба ҳазорсолаҳои панҷум ва сеюми пеш аз милод рост меояд. Ин давраро дар илми таърихшиносии дунёи қадим чун давраи ҷомеаи ибтидоӣ ва гузариш ба муносибатҳои ғуломдорӣ тавсиф намуданд. Пас давраи подшоҳии сулолаи пешдодиёнро бигузор дар шакли асотирию нимасотирӣ бошад ҳам, чун саҳифаҳои нахустини сарнавишти тоифаҳои ориёинажоди муқими Осиёи Миёна пазируфтан ва ба китобҳои дарсӣ ҷой додан аз манфиат холӣ нест. Ҳарчанд дурушт бошад ҳам, чаро Илиада ва Одиссеяи Гомер асотиру ривоятҳои сершумори юнониёнро чун дастовардҳои даҳоёнаи давраи тифлии башарият дар таърихномаҳо ҷой дода меомӯзанду муаррихону олимони мӯътабари мо аз овардани китоби муқаддаси Авесто ва сулолаи пешдодиён, ки корнамоиҳову шаҷараашон ном ба ном зикр шудаанд, рӯй гардондаанд. Яке аз ҳангомаҳои аҷиби таърихи башарият низ он аст, ки асотиру эътиқод ва ҳикмату фалсафаи шарқ, алалхусус ҷанбаҳои Авесторо дар либоси юнонӣ ба ҷилва оварда, поягузории тамаддуни ҷаҳониро аз нигоҳи таърихнигорони ғарб ба Юнони қадим мансуб донистааст. Мақому манзалат ва бузургии тамаддуни юнонзаминро эътироф намуда, дар айни замон чашм пӯшидан аз рӯи инсофу адолати таърихӣ нест, ки дар даврони шӯравӣ мо соатҳои дароз аз Илиадаву Одиссеяи Гомер, асотирҳо ва эътиқоди юнониёни қадим, ҳангомаҳои ҷанги Троя, пайдоиши давлатҳои Афинаву Спарта то тафсилоти бозиҳои олимпиву муфлис шудани кишоварзони юнонӣ мехондем, аммо сад афсӯс, ки дар китобҳои дарсии таърихи дунёи қадим ақаллан аз номи Авесто, нахустин энсиклопедияи тамаддуни башарӣ, нахустин китоби мукаммалу эътиқоди мукаммали ҷомеаи инсонӣ, ҳатто падари оинҳои минбаъдаи олам ёде накардаанд. Бигузор ҳукми охиринро дар ин бора бостоншиносону муҳаққиқони таърихи аҳди кӯҳан бароранд. Вале ҳаминро афзудан зарур аст, ки ин амали хайр саҳифаҳои кӯҳани таърихи миллати тоҷик ва дигар тоифаҳои ориёитабору ориёизабонро аз умумигӯиву муҷаррадбаёнӣ раҳонида, оид ба ибтидои омӯзиши илми таърих маводи ҷолиб, қиссаҳои шавқовар ва рангу бори мафтункунандаро ҷой медиҳад. Илова бар ин, сулолаи асотирию нимасотирии пешдодиён барои тавсифу зикри сулолаи навбатии каёниён, ки аз ҷанбаҳои таърихӣ ва воқеияти гузашта бархурдор аст, заминаи устуворе фароҳам меорад ва барои тақвияти худшиносиву худогоҳии миллӣ мусоидат менамояд. Мувофиқи маълумоти Шоҳнома ва сарчашмаҳои дигари таърихӣ, сулолаи дуюме, ки баъди пешдодиён ба арсаи давлатдории ориёиҳои тоҷиктабор омадаанд, сулолаи каёниён мебошанд. Ба қавли Ибни Балхӣ, адади онҳо 9 подшоҳ, муддати мулки онҳо 738 сол будааст. Бунёдгузори ин сулола аз рӯи тавсифи Шоҳнома Кайқубод буда, дар силсилаи подшоҳони навбатӣ номҳои Кайковус, Сиёвуш, Кайхусрав, Кайгуштосп ё худ Гуштосп, Баҳман, Ҳумой, Дороб, Доро ва Искандар зикр шудаанд, ки муддати давлатдории 9 шоҳаншоҳи каёниён 732 сол муқаррар гардидааст, ки аз нишондоди Ибни Балхӣ 6 сол фарқ дорад. Дар таърихи Балъамӣ омадааст, ки Кайқубод аз фарзандони Манучер буд ва занаш аз меҳтарони Турон ва 5 фарзанд дошт. Якеро Кайковус, дигареро Каёраш, сеюмиро Кайпашин, чорумиро Биёраш ва панҷумиро Овсад. Ва Кайқубод малики бо адлу дод буд ва ҷаҳон обод кард ва шаҳрҳо бино кард ва ҳудудҳо ва фарҳангҳо пайдо кард. Дар Авесто аз подшоҳони сулолаи каёниён асосан Кайқубод, Кайковус, Сиёвуш, Кайгуштосп номбар шудаанд, ки сабабашро баъдтар шарҳ медиҳем. Саҳифаи тоҷикон дар оинаи таърих дар мавзӯи Бохтару Суғд, гаҳвораи нахустдавлати тоҷикон идома дорад.